салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Астраҷи караван аст бародаро. Соли 2003 сӯзишвории гази бензин, кузов универсалӣ, объем 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро тозаҳаи мотор, коробка ходовой соз, задагӣ писдагӣ надора, 4 та баллони нав дора, аккумулятори нав. мошин бе ягон расхода бародаро. мотораш 100% масъала намехӯрад, дуд намекунад. калоткиёш қадим маслаш бародаро нав алишкарага. хулоса мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нарша 66000 сомон гуфта истодай. харидори ани боша бародаро арзон мешава. варианти алиширам ҳаста ки ба ягон мерседес караван боша бародаро алиш мешава. илтимос мегӯяд беҳтар занг назанед, харидори аниқ бошед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. Астраев хечибег аст бародаро. солиш 96, сӯзишвории гази бензин, кузов хечибег, объем 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро краскаш тоза, 1 сола ҳуҷҷат, ходовойш ҳам соза. мотори вагон задагӣ бародаро. танҳо сарни клапан ва колсаи нав мондан дар кор будай. мошин камтарак расход дорад. ҳамин расход бародаро ки сарни клапана, колса мондан дар кор. дига ягон камбудӣ надорад. чӣ хеле гуфтем 1 сола ҳуҷҷат, краскаи нав. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 31000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад бародаро. варианти алишӣ нест, танҳо сумхати фурӯхта мешавад. касоне харидор бошед, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Toyota Camry американка EHK аст бародаро. соли 2007, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 2.5, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле наворда мебинем бародаро. мошин краскаш тоза, мотор, коробка ходовойш 100%, задагӣ писдагӣ надора. 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, растамошка кардагӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша 100000 сомон мега бародаро. бародар дастарошна сум дар кори, арзон мефурӯшад. ҳамин состояния 120 то 140000 сомон меган. чӣ хеле гуфтем бародарда сум дар кори, арзон фурӯхта мешавад. касоне харидор ҳастед, рақами рӯйкунанда ватсап ҳам ҳаста. метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародари азиз, якта мошини гуфтагим газел грузовӣ кардаган. соли 2002, сӯзишвориш дизел, кузовш бародар ай газ 53 аст, дарозиш 430. объем мотор 2.9, мотори мусои бародаро. состояние мошин бениҳоят хубай. чӣ хеле наворда мебинед, мошин тозаҳай, варид кардагӣ, пусидагӣ, задагӣ надора. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нарша 90000 сомон мега. бо муомила дора. бародароне ки мошинхар ҳастед, барои маълумоти дигарро ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. маълумоти аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро бисёртар Hyundai Starex пурсиде. якта ёфтагем, кузовш универсалӣ, коробкаш механик. ҳолати мошин чӣ хеле ки дар навор мебинед, мошин берунаш бародаро камтар нарӯшка кор дора. салоншам камтар кор дора. чихолош чӣ хеле ки бинед агар дар навор бародаро, камтар кандаган, фақат алиш кардан дар кор чихолоша. мотор ходовой, созаи баллонашам созаи, моториш дуд намекунад, масъала намехӯрад.
қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 25 та меган бародаро ба хотири гуфтем камтар кор дорад арзон фурӯхта мешавад. Харидори аниқ бошад биё мега ай пеш бинага маъқул шавад бо савдош мекунем. Бародароне ки харидор ҳастед метавонед ки занг занед маълумоти баландтара дастрас кунед. бародароне ки Opel Astra H пурсида якта ёфтем соли 2006 сӯзишвориши дизел кузов универсални объем 1.9 коробкаш механик ҳолаташ беҳтарин. Чӣ хеле наварда мебинем мошин состояниеш ҳамин хеле бародаро тоза мотор коробка ходовой соз як дастхати гаштагӣ задагӣ пусдагӣ надора. Халоса мошин бе ягон расходи камдия бародар фақат мешини ҳай мекунӣ қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нарша 55 000 сомон гуфта истодай. Харидори аниқ бошад биё бародаро мега ай пеш бо савдош мекунем. касоне ки харидори аниқ ҳастед метавонед ки рақами рӯи экранда муроҷиат кунед маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин хона замин квартир чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва бародарони каналда меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наварҳои оянда.